сомонаи паём хабар дод ки бегоҳи ҷумъа 15 январ фреконсияи телевизиони паём тв баъди ҳамагӣ 5 рӯзи пайвастан ба маҳвораи ҳотбур мавриди ҳамла қарор гирифта бо фиристодани паразитҳо шикаста шудааст. ҳоло пахши барномаҳои паём аз ин маҳвора қатъ шуда танҳо дар маҳвораи Eutelsat ҷараён дорад. масъулони паём гуфтанд ки дар баробари ин ҳамчунин шурӯъ аз 10 январ чанд ҳамлаи хакерӣ ба радиои паём низ сурат гирифт, аммо ҳамлагарон муваффақ нашуданд. танҳо 15 январ ба хакерҳо муяссар шуд вебгоҳи радиои паёмро шикананд ва пахши радио барои чанд соат қатъ шуд. паём ба ин назар аст ки ҳамла аз ҷониби мақомоти тоҷикистон бо кӯмаки яке аз кишварҳои ҳампаймони он сурат гирифтааст. паём тасмим гирифтааст баъди ба даст овардани ҷузъиёти бештар дар бораи ҳамла ба шабакаи телевизионии худ ба додгоҳҳои байналмилалӣ муроҷиат намояд. сару садоҳо барои нотавонии тоҷикистон дар баробари пардохти қарзҳояш дар ҳоле садо медиҳад ки хабаргузориҳои чинӣ дигарбора даъво карданд ки тоҷикистон ҳамеша дар ҳудуди Хитой будааст. расонаҳои чинӣ мавзӯи заминҳои баҳсии тоҷикистону чинро бардоштанд ва радиои озодӣ дар матлабе навишт ки дар 2 ҳафтаи ахир дастакам 4 матлаб дар ин мавзӯъ ба забони чинӣ расонае шудааст. дар ин мақолаи беимзо ки нависанда кадом ҳуҷҷате барои тасдиқи даъвояш намеорад, кӯшиш карда то хонандаи чинро бовар бидиҳад ки тоҷикистон ва ҳама осиёи марказӣ бахше аз қаламравии таърихии чин буданд. кишвари ҳинд дуввумин кишвар аст ки чанд моҳи пеш дар расонаҳояш аз додани заминҳои Помир ба чин гуфт ва ба гуфтаи расонаи ҳиндии Vayon News чин ба ин қадар замини гирифта иктифо накард. ҳоло иддао дорад ки 45% тоҷикистон ба он тааллуқ дорад. тоҷикистон ба қавли муаққони созмон соли гузашта ба зиндонӣ кардани мунаққидони ҳукумат аз ҷумла фаъолони мухолиф ва журналистон идома додааст. дар гузориши дидбони ҳуқуқи башар омадааст ҳукумати тоҷикистон озодии баён, ҷамъомад ва озодии динро аз рӯи ҷорӣ кардани сензураи қавӣ дар интернет маҳдуд кардааст. як гурӯҳи кории муҳими созмони милали муттаҳид бо мақомоти тоҷик идомаи ба зиндон андохтани сиёсатмадорони мухолифро дар тоҷикистон дар миён гузошт. аз ин рӯ мо аз шарикони байналмилалӣ тақозо мекунем ки барои матрах шудани масоили ҳуқуқи инсон кори бештар кунанд ва ин мавзӯъро ба як ҷузъи муҳими ҳамкориҳои худ бо тоҷикистон қарор диҳанд. инчунин тақозо мекунем ки дар равобити худ нигарониҳо аз ҳуқуқи башарро бо масоили иқтисодӣ ва амнияти пайванд бидиҳанд.